чемпионати Осиё 2025-ро албатта ки бидият ва мунтахаби моро ва мо шумо ба ҳаятҳои даставо таваҷҷӯҳ мекунем. Ба ҳаяти тими мунтахаби Тоҷикистон сараввал рақами 1 бошад. Узбекистон 12 хол дорад, Камбоҷа бошад 7 имтиёз. Лоҷои мунтахаби Умон бартараф мешавад ин вазъият аз ҷониби бозингар. ҳамлаи навбатии тими мунтахаби Тоҷикистон идома меёбад. ҳуҷум таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба ин ҳамла. Пас ба дохили ҷаримагоҳ зарба дар иҷрои Ғафуров ва тӯб аз Балиев. Масуд ба марказ, зарба аз масофаи дур ҷониби дарвозаи Умон. Швахтов паси навбатии ӯ ба канори чап. Боз як зарбаи дигар аз масофаи дур ба дарвозабони мунтахаби Умон бармегардонад. 16 зарбаи навбатӣ ва гол! Мунтахаби хуб дар иҷрои Ҷовиддон Хушвақтов ва лоҷои мунтахаби Умонро мебинем. Бояд бозингарони мо дарҳол барои бартараф кардани ин вазъият амал намоянд, аммо на мутаассифона на дифоъгарони мо, на дарвозабони мо. Ман дар ин маврид болотар ишора кардам ки суръати тез ва аз лиҳози физикӣ ва исилоҳ то ҷои қаду қомати баландтар доштани бозингарони мунтахаби Умон барои онҳо имкони дар аксулҳуҷум муваффақ шуданро медиҳад. Далиев рост ҷониби дарвоза зарба мезанад ва беҳтарин фурсат буд, аммо ту ба пои Меробон. Партоби ӯ зарба бу сар ва ту ба дарвозаи Умон болотар мерафад. навбати мунтахаби Тоҷикистон шурӯъ мешавад. акнун боз як имконияти дигар аст барои задани зарба. аммо акнун Ғафуров зарба мезанад. зарбаи ӯро дарвозабон баргардон. Абубакр Сулаймонов паси боз як ҳамлаи дигар дар иҷрои бозингарони мо аз канор ту ба ҷаримагоҳи мунтахаби Умон аллакай ворид мешавад. зарба ҷониби дарвозаи Умон ва ту ба дарвоза ворид намекардад. сармураббии тими мунтахаби Тоҷикистон Оло Шаъбон Наимов дар ҷаримагоҳи рақибо ту аст, аммо ӯ дар рақобат бар муқобили ҳуҷуми навбатии Умон бозингарони мо бояд дарҳол дар ин вазъият барои бартараф кардани он кӯшиш кунанд. Хосим партоб ба ҷаримагоҳи мо ва бояд бозингарони мо дарҳол ин вазъиятро бартараф намоянд. ба дохили ҷаримагоҳ Шаъбон пас медиҳад ба ақиб. фурсат барои задани зарба ва халал мерасонанд ба бозингарони мо. инҷо бозингарони мунтахаби Умон қоидаи бозӣ дар ҷаримагоҳ Шаъбон Наимов аз канор муқобили ӯ ду нафар қарор мегиранд. партоб ба дохили ҷаримагоҳ зарбаи Азизбек Далиев. бартараф гардид ҳамлаи навбати мунтахаби оҳиста бозингарони мунтахаби Тоҷикистон ҳатто дар гирифтани ту ба мушкилӣ рӯбарӯ мешаванд. шояд ҳолати офсайд бошад инҷо, аммо довар ҳоло хомӯш аст ва бозингари шумораи 6 аз ҳайати мунтахаби Умон ба задани гол даст меёбад. Фаҳад Ал рақобат дар қисмати майдони мо идома дорад. боз ҳам ва дифоъгарони мо инҷо мавқеъро қариб ки аз даст медиҳанд. Фарҳод Амирӣ қоидаи бозиро вайрон кард ва пеналти наход. тасаввур кунед, мо аз гурӯҳе баромада наметавонем акнун ба марҳилаи охирини чемпионати Осиё. садоштаки довар зарба ва топ дар дарвозаи мо. боз як кӯшиш дигари бозингарони мо барои рафтан ба ҳуҷуми навбатии худ. ин дафъа тӯб дар дохили ҷаримагоҳ аст. аллакай Шаъбон бо тӯб ва аммо ҳадяқал мусовӣ кардани бозӣ. ҳуҷуми навбатии тими мунтахаби Тоҷикистон Азизбек Муродов гузариши ӯ ирсол ба дохили ҷаримагоҳ ва Шаъбон дар гурӯҳи И баргузор шуданд байни мунтахабҳои Кореяи Шимолӣ, Тоҷикистон, Малайзия, Умон ва Шри-Ланка ва аз гурӯҳи мо Кореяи Шимолӣ ба ҷоми Осиёро хат мегирад. инҷо садои штаки довар баланд мешавад ва бозӣ ба поён мерасад. то дидорҳои дигар хайр.